салом алейкум дӯстони азиз, бо шумо ҳастам ман хушбахт. имрӯз мо оғоз мекунем таҳлили саволҳои маркази милли тестиро. хуб, якум оғоз мекунем аз таҳлили саволи масъалаҳо бо интихоби як ҷавоби дуруст. Яъне дар маркази милли тестӣ савол пешниҳод мешавад ва бо 4 ҷавоб, ки аз 4 ҷавоб яке аз онҳо дуруст аст. Мо тарзи ҳалли чунин саволҳоро аз биология баррасӣ мекунем. хуб, саволи якум бо чунин сохтор дар маркази милли тестӣ қонуни якуми Менделро муайян кунед. хуб, Григор Мендел, асосгузори генетика, падари илми генетика, якчанд қонунҳо пешниҳод кардааст, ки дар ин ҷо қонуни якуми Менделро муайян кунед ҷавоб. хуб, саволи ба қонуни якуми Мендел ҷавобро муайян кунед. қонуни ҳамшаклии наслҳои якуми гибридӣ, ин ҷавоб дуруст мешавад, яъне варианти А. ҷавоб дуруст қонуни якуми Мендел ин ҳамшаклии наслҳои якуми гибридӣ аст. хуб, қонуни таҷзияи аломатҳо бошад, қонуни дуюми Мендел ба ҳисоб меравад, ба ҳамин хотир ин ҷавоби нодуруст аст. қонуни тартиби гомологии дар тағйирпазирии ирсӣ, ин қонуни Вавилов ба ҳисоб меравад, хато аст. ва қонуни комбинатсияи бевоситаи генҳо, ин қонуни сеюми Мендел ба ҳисоб меравад, ки нодуруст аст. барои ки саволи мо пурсид, ки қонуни якуми Менделро муайян кунед, ҷавоб дуруст мешавад А. хуб, қонуни дуюми Менделро муайян кунед. саволи дуюм чӣ хел дар бораҳо гуфтем? қонуни таҷзияи аломатҳо, ин қонуни дуюми Мендел ба ҳисоб меравад. хуб, дигар вариантҳоро аллакай мо таҳлил кардем. хуб, саволи навбатӣ дар маркази милли тестӣ омадааст, ки қонуни сеюми Менделро муайян кунед. қонуни сеюми Мендел гуфтем, ин қонуни комбинатсияи бевоситаи генҳо мешавад, яъне ҷавоб дуруст ҷавоби Б. қонуни ҳамшаклии наслҳои якуми гибридӣ, ин қонуни якум буд. хуб, қонуни қатори гомологӣ дар тағйирпазирӣ, ин қонуни Вавилов буд. ва қонуни таҷзияи аломатҳо бошад, қонуни дуюми Мендел ба ҳисоб мерафт. хуб, ҷавоби дуруст ба ин савол қонуни сеюми Мендел, ин қонуни комбинатсияи бевоситаи генҳо аст. Григор Мендел, чун таҳлил кардем, гуфтем падари илми генетика аст ва се қонун кашф кардааст: қонуни якум, қонуни дуюм ва қонуни сеюми Мендел. қонуни якуми Мендел ҳамшаклии наслҳои якуми гибридӣ, қонуни дуюми Мендел қонуни таҷзияи аломатҳо ва қонуни сеюм бошад комбинатсияи бевоситаи генҳо ё дуракунии дигибридӣ, полигибридӣ меноманд. хуб, саволҳои навбатӣ дар маркази милли тестӣ бо чунин сохтор. Саволи 4 омадааст, ки CnH2OM формулаи умумии кадом гурӯҳи пайвастагиҳои органикӣ аст? дар организми зинда гурӯҳи пайвастагиҳои органикӣ дида мешавад, ки сафедаҳо, ангиштобҳо, липидҳо, нуклеотидҳо ба ҳисоб меравад. хуб, дар ин ҷо савол омадааст, ки ҳамин формулаи умумии кадом молекулаи органикӣ ба ҳисоб меравад? аллакай ман ҷавобашро гуфтам. ҷавоб мешавад ангиштобҳо. хуб, нуклеотидҳо формулаи умумӣ надоранд, яъне формулаи умумии нуклеотидҳо дар ин ҷо нест, умуман формулаи умумӣ надоранд. Липидҳо, формулаи умумии липидҳо низ CnH2OM нест ва сафедаҳо низ формулаи умумӣ чӣ надоранд, формулаи аминокислота аст, ки дар ин ҷо оварда нашудааст. хуб, CnH2OM аз чӣ лиҳоз формулаи умумии аминокислотаҳо неву, ё ин ки сафедаҳо неву, липидҳо неву, формулаи умумии ангиштобҳо мешавад. барои чӣ? хуб, аз рӯи формулаи умумӣ мо муайян карда метавонем сохтори худи аминокислотаро, худи глюкозаро ё ин ки дигар карбогидратро. хуб, фарз кардем N ҷо миқдори атомҳои карбон, N бошад миқдори молекулаи об аст. хуб, фарз кардем, ки мо дар ин ҷо глюкозаро, формулаи глюкозаро сохтанӣ ҳастем. глюкоза карбон 6 дорад. хуб, ҷо N-6 мемонем, карбон 6 ва H2O M. ҳамин миқдори карбон чанде бошад, ҷои M ҳам ҳамон қадар меяд. вақте ки ичеда мо 6 модем, 6 карда мешавад 12, пас гидроген 12, 6 кара 1 мешавад 6, пас оксиген 6. аз ин ҷо бармеяд формулаи глюкоза: карбон 6, гидроген 12, оксиген 6. хуб, саволи навбатӣ дар маркази милли тестӣ, ин кадом ангиштоб ба таркиби лаблабӯи қанд дохил мешавад? лаблабӯи қанд ин як растанӣ аст, ки аз таркиби он бевосита дар саноат истеҳсол мекунанд қандро. хуб, лаблабӯи қанд дар таркибаш кадом ангиштоб дорад? фруктоза надорад. фруктоза дар таркиби чӣ дида мешавад? дар таркиби бисёртар меваҳо дида мешавад. меваҳо мисалан меваҳои тарбуз, харбуз, зардолу, дигар меваҳои тар. ва сахароза бошад. дар таркиби ҳамин ангиштоби лаблабӯи қанд ангиштобе ки дида мешавад, ин сахароза аст. ҷавоб дуруст сахароза. ҷавоб Б. галактоза. галактоза ин қанди таркиби шир ба ҳисоб меравад. хуб, ва рибоза бошад қанди таркиби KRN ва ATF, яъне дар молекулаи KRN рибонуклеинат ва дар молекулаи KRN ва ATF инчунин қанди панҷатоми рибоза дида мешавад. саволи навбатӣ дар маркази милли тестӣ чунин омадааст, ки ангиштоби захиравии ҳуҷайраи ҳайвонотро муайян кунед.
ангиштоби захиравӣ дар организмҳо, масалан дар ҳуҷраи ҳайвонот, дар ҳуҷраи одам, дар ҳуҷраи растанӣ, дар ҳуҷраи замруғ, дар ҳуҷраи бактерия гуногун мешавад. Яъне ангиштоб, яъне карбоҳидратҳо дар кадом шакл чӣ мешаванд? Захира мешаванд. Маънои савол. Хуб, мо дорем глюкоза, галактоза, хитин ва гликоген. Глюкоза ин ангиштоби таркиби ҳама мономери хурдтарин дар ангиштоб аст, ки дар таркиби полимерҳо ё дисахаридҳо, полисахаридҳо дида мешавад. Ин ҷавоби нодуруст аст. Галактоза ин ангиштоби таркиби шир аст гуфтем. Хитин бошад ангиштоби таркиби ҳуҷайраи девораи ҳуҷайраи замбурғҳо ва инчунин дар буғумпойҳо аз скелети экзоскелети буғумпойҳо мекунад. Аз ҷавоби дуруст дар инҷо мешавад гликоген. Яъне ангиштоби захиравӣ дар ҳуҷраи ҳайвонот чӣ ба ҳисоб меравад? Гликоген. Ангиштоби захиравӣ дар ҳуҷраи растанӣ бошад, агар крахмал мешавад. Ангиштоби захиравӣ дар ҳуҷраи одам бошад, гликоген мешавад. Яъне глюкоза дар шакли гликоген дар организми мо чӣ мешавад? Мо ва ҳайвонот захира мешавад. Хуб, мегзарем ба саволи навбатӣ. Дар инҷо расмҳо тавсиф шудааст ва дар саволи 7 омадааст, ки дар расм кадом фази митоз тавсиф шудааст. Хуб, мо тақсимшавии ҳуҷайраро гузошта будем. Митоз 4 марҳила дорад: профаза, метафаза, анафаза, телофаза. Хуб, аз рӯи аломатҳое ки дар он ҷо буд, мо якбор ба хулоса меоем, ки кадом марҳила дар расм тавсиф шудааст. Хуб, марҳилаи профаза. Марҳилаи профаза дар расм тавсиф нашудааст, зеро дар профаза хромосомҳо дар экватор саф намекашанд, то роҳи хроматинӣ пурра дар сентромераҳои хромосом пайваст намешаванд. Шакли расми профаза ин гуна мешавад. Ина ҳуҷайра, ядро. Хуб, хроматин спирализация шуда ба хромосома табдил ёфта истааст ва ба қутбҳои ҳуҷайра, маркази ҳуҷайра ҳаракат карда истанд, то роҳи хроматини ҳосилшавишон оғоз мешавад ва ҷилди ядро ҳал мешавад, кариолин бо цитоплазма омехта мешавад. Яъне ки қисман чунин сохтор дорад, лекин расми мо ба профаза рост намегирад. Хуб, анафаза. Дар расм анафаза низ тасвир нашудааст, зеро дар анафаза хромосомаҳо ба хроматидаҳои духтарӣ ҷудо шуда ба қутбҳои ҳуҷайра чӣ мешаванд? Кашида мешаванд. Анафаза ҳам чӣ мешавад? Дар инҷо рост намегирад. Хуб, метафаза. Дар расм маҳз метафаза тавсиф шудааст, зеро дар метафаза хромосома дар экватор саф мекашанд, пластинкаи метафазагиро осӣ мекунанд, то роҳи хроматинӣ ба сафедаҳои кинотохори сентромера пайваст мешавад ва миқдори умумии хромосомаро шуморидан имконпазир мешавад дар метафаза. ин расми метафаза аст. Телофаза. Дар расм телофаза тасвир нашудааст. Хуб, барои ки дар телофаза аллакай бояд ду ҳуҷайра осид шавад, ду ҳуҷайра аз ҳамдигар чӣ ҷудо шавад. Хуб, саволи 8. Дар расм кадом фази митоз тавсиф шудааст? Ин саволи 8 дар расм телофаза тавсиф шудааст. Хеле добро тавсиф кардем. Аллакай аз як ҳуҷайра ду ҳуҷайра осид шуда истааст. Ҷилди ядро обратно барқарор шуда истодааст. То роҳи хроматини нест шуда истодааст ва хромосома деспирализация шуда ба хроматин табдил ёфта истодаанд. Хуб, дар саволи 8 метафаза нест, барои ки метафаза дар саволи 7 буд, мо аллакай расмшо дидем. Анафаза нест, барои ки анафаза гуфтем хромосома сегрегация мешавад, ба қутбҳои муқобил кашида мешавад. Дар саволи 8 ҷавоби с телофаза ҷавоби дуруст ба ҳисоб меравад, барои ки уҷо аллакай шарҳ додем. Ва профаза бошад, профаза ҳам нест, барои ки профаза тавсиф кардем, дар инҷо профаза дида намешавад. Хуб, ин буд значит метафаза ва телофаза. Саволи навбатӣ. Хуб, дар расм кадом фази митоз тавсиф шудааст? Ана мо расидем ба профаза. Бинед, ҷилди ядро ҳал шуда иста, ядроча нест шуд, кани ядроча нест. Ина хроматин спирализация ба хромосома табдил ёфт. Сентросомаҳо, маркази ҳуҷайра ба қутбҳо ҳаракат карда истоданд ва то роҳи хроматинӣ ҳосил шуданаш оғоз шуд. Хуб, значит дар расм метафаза нест, дар расм профаза аст, телофаза не, анафаза не. Значит профаза дар расм тавсиф шудааст. Хуб, саволи 10. Пайдошавии намуд натиҷа чист? Хуб, мо дорем пайдошавии намуд ин натиҷаи микроэволюция ба ҳисоб меравад. Худи эволюция чист ва намуд чист? Эволюция ин тағйироти тадриҷие ки бо мурури замон ба амал меояд, аз ҳолати аввалаш ба кулли фарқ мекунад, инро мегӯянд эволюция. Эволюция ё инкишофи тарихӣ ё филогенез. Дар натиҷаи эволюция намудҳо ҳосил мешаванд, авлодҳо ҳосил мешаванд, оилаҳо ҳосил мешаванд, дигар чизҳо ҳосил мешаванд ва ҳамин агар аз ҳама таксони хурдтарин намуд агар ҳосил шавад, ин эволюцияро мегӯянд микроэволюция. Агар аз намуд боло ягон сохторҳои дигар пайдо шавад, инро мегӯянд макроэволюция. Масалан, раванди ҳосилшавии намуд ин микроэволюция аст, ки дар дохили популясия ба вуҷуд меояд ва агар ки аз намуд авлод, аз авлод оила, аз оила қатор ва дигар таксонҳои боло ҳосил шавад, инро мегӯянд чи? Макроэволюция.
خب برای چی جواب ایزولیاسیا درست نیست؟ بخاطر که ایزولیاسیا این محدودیت است. محدودیت просто намуд ҳосилшавӣ аз изолясия оғоз мегардад, на ин ки пайдошавии намуд натиҷаи изолясия аст. Изолясия ҷавоб надуруст аст, балки изолясия маҳдудият аст. Ароморфоз ин пайдошавии ягон хусусияти нав, пайдошавии ягон хусусияти нав. Мисол дар паррандаҳо боли парвоз пайдо шуд, ё ин ки халтаҳои ҳавоӣ пайдо шуд, ё ин ки пайдо шуд ягон нул, ё ин ки дар обхокиҳо вақте ки ба хушкӣ баромаданд ҳушуш пайдо шуд. Ин ҳамаш ароморфоза. Макроэволюсия ба хотири нест ки макроэволюсия ин ҷараёни ҳосилшавӣ аз намуд авлод, аз авлод оила, қатор, таксон ва дигар таксонҳои болоӣ. хулоса микроэволюсия бошад, анамин намуд ҳосилшавӣ аст. пайдошавии намуд натиҷаи чи аст? Натиҷаи микроэволюсия. ҷавоб дуруст мешавад ҷавоби д. хуб, роҳи эволюсионие ки боиси содда шудани сохтори организм мегардад. Яъне соддашавӣ. вақте ки дар эволюсия организм сохтори худро содда мекунад, ин катагенез ном дорад. хуб, мо дар ин ҷо 4 вариант оварда шудааст: аллогенез, арогенез, катагенез ва абиогенез. таҳлил мекунем. аллогенез ин роҳи эволюсионие ки боиси пайдошавии ягон идеоадаптатсия мегардад. Яъне ки аллогенез ин идеоадаптатсия аст. идеоадаптатсия. мисол пайдошавии ранги пинҳонсоз, пайдошавии шаклҳои гуногуни нул дар паррандаҳо, ин ки пайдошавии ягон намуди шакли организм вобаста ба муҳит, идеоадаптатсия аст, мутобиқшавии махсус, яъне аллогенез. Арогенез бошад, баръакс ягар ҳамин савол, роҳи эволюсионие ки боиси мураккабшавии организм мегардад, ва мешавад чи? Арогенез. Арогенез мураккабшавӣ. хуб, инҷо саволи мо омадааст ки роҳи эволюсионие ки боиси соддашавии организм мегардад, значит мешавад катагенез. маънои калимаи ката ҳаракат ба поён, соддашавӣ мешавад. маънои калимаи айрос баландшавӣ, мураккабшавӣ. значит катагенез ҷавоб дуруст мешавад. Катагенез ин соддашавӣ аст. соддашавӣ. ҷавоб дуруст ба саволи мо мешавад варианти с. абиогенез бошад. Абиогенез тамоман дар инҷо рост намеёрад. абиогенез аз калимаи зид, био зинда, ҳаёт. хуб, генез инкишоф. Яъне абиогенез ин бар зидди биогенез аст. мо дорем ақидаи биогенез ва абиогенез. биогенез пайдошавии организмҳои зинда аз зинда, абиогенез пайдошавии организмҳои зинда аз ғайризинда. Яъне ба ақидаи гурӯҳи олимоне ки абиогенезро пешниҳод карданд, организмҳои зинда аз табиати ғайризинда пайдо шуданд. пайдоиши организмҳои зинда аз табиати ғайризинда. хуб, саволи дигар, саволи 12. ҳудудеро ки намуд ишғол мекунад чӣ меномад? хуб, намуд гуфтем маҷмӯи организмҳое аст ки дар як қамраи муайян зиндагӣ мекунад, озодона байни ҳамдигар ҷуфт шуда насл медиҳанд ва насли онҳо низ қобилияти насл додан дорад. Инро мегӯянд намуд. ва ҳар як намуд ареали махсуси худша дорад, яъне ки ҳудуди ишғол кардаи худро. хуб, пас ҳудуде ки намуд ишғол кардааст чӣ ном дорад? Ареал. хуб, ҷавоб дуруст мешавад а. ҷамъаи табиии биосеноз нест, ба хотире ки ҷамъаи табиии биосеноз, биоҳаёт, сеноз умумӣ, маҷмӯи организмҳои зинда дар як қамрави муайян. Яъне фақат як намуд не, тамоми намудҳо, маҷмӯи намудҳое ки дар як қамрави муайян ҳастанд, баъд мегӯянд чи? Биосеноз. дар инҷо гуфтааст ки ҳудуди ишғол кардаи як намуд. хуб, муҳити экологӣ. муҳити экологӣ мешавад муҳити обӣ, муҳити фазоӣ, дохили организмӣ, муҳити хокӣ. ин ҷавоби нодуруст. хуб, биогеосеноз маҷмӯи организмҳои зинда бо табиати ғайризинда, биоҳаёт, геозамин, сеноз умумӣ. маҷмӯи организмҳои зинда бо табиати ғайризинда мешавад биогеосеноз. саволи навбатӣ. реаксияҳои аз моддаи содда ҳосилшавии моддаи мураккаби органикӣ ки бо фурӯ бурдани энергия мегузарад чӣ меноманд? хуб, якум реаксияи ҳосилшавии моддаи содда аз моддаи чи? Мураккаб. аз моддаи содда ҳосилшавии моддаи чи? Мураккаб. баръакс, аз моддаи содда моддаи мураккаб ҳосил мешудааст ва дар натиҷаи он энергия фурӯ бурда мешудааст, яъне энергия сарф мешудааст. хуб, ин гуна реаксияро чӣ меноманд? хуб, мебинем вариантҳоро. транскрипсия. Транскрипсия ҷавоби нодуруст аст, барое ки транскрипсия ин як намуди раванди ҷинсӣ дар бактерияҳо аст. хуб, транскрипсия, трансдуксия буд раванди ҷинсӣ дар бактерия. Транскрипсия ин як марҳилаи биосинтези сафеда. Диссимилясия бошад.
Dissimilyatsiya ин мубодилаи энергетикӣ аст, баръакси реаксия аз моддаи сода ва сиёми моддаи мураккаб. Агар аз моддаи мураккаб ва сиёми моддаи сода бо хориҷи энергия мешуд, ҷавоб мешуд дисимилятсия. Хуб, ҷавоби нодуруст аст. Ҷавоби нодуруст аст трансляция. Трансляция ин зинаи дуюми бесини сафеда аст. Якумш гуфтем транскрипсия, дуюмиш трансляция. Ҷавоби нодуруст аст. Ассимиляция ҷавоби дуруст. Яъне ассимиляция реаксия аз моддаи сода ва сиёми моддаи мураккаб. Ассимиляция ё синтез мегӯянд ё мубодилаи чи пластикӣ. Хуб, бо фурӯ бурдани энергия мегзарад. Реаксияи ассимиляцияро ба ибораи дигар мегӯем реаксияи эндотермӣ, яъне бо фурӯ бурдан, бо сарфи энергия мегзарад. Хуб, саволи 14. Кадом раванд ба ассимиляция мансуб аст? Яъне мо дар боло дидем ки ассимиляция чи аст худиш. Ана дар поён бо савол омад ки ассимиляцияро дар ҳамин вариантҳо муайян кунед. Кадомаш ассимиляция? Бинед, ҷавоби А биосинтези сафеда. Вақте ки биосинтез сафеда гуфтем, значит синтези сафедаро дар организми зинда биосинтез сафеда меноманд ки ду марҳила дорад: транскрипсия ва трансляция марҳилаҳояш. Хуб, значит биосинтез сафедада аз аминокислотаҳо ҳосил мешавад чи? Ҳосил мешавад сафеда. Пас аз моддаи сода моддаи карбоник ҳосил мешавад? Бале. Дар ин ҳангом энергия чи мешавад? Сарф мешавад, фурӯ бурда мешавад. ҷавоб дуруст биосинтези сафеда будааст. Нафаскашӣ ба хотири чӣ намешавад? Нафаскашӣ баръакси ассимиляция аст. Ин нафаскашӣ дисимиляция аст. Яъне дар натиҷаи нафаскашӣ аз моддаи каломолекула моддаи хирдмолекула ҳосил мешавад, баръакс аст. Хуб, фарз кардем ки глюкоза оксиген ба оксиген ба реаксия меравад, сӯзиш ба амал меорад ва CO2 ва H2O ҳосил мешавад. Туршавӣ ҳам ин таҷзияшавии глюкоза аст, як марҳилаи таҷзияшавии глюкоза аст ки инам реаксияи аз моддаи каломолекула ва моддаи хирдмолекула. Таҷзияи сафеда инам хел, яъне варианти Б, С ва Д ҷавоби нодурустанд, зеро ё дисимилятсиянд. Аморо гуфтааст ки ассимиляцияро биёр. Ассимиляция бо дисимиляция ба ҳамдигар зидданд. Хуб, саволи 15. Раванди оксидшавии моддаи органикӣ ки дар натиҷа энергия ҷудо мегардад чӣ меноманд? Ин раванди оксидшавии моддаи органикӣ. Моддаи органикӣ вақте ки оксид мешавад, дар натиҷа он энергия ҳосил мешавад. Фарз кардем глюкоза, карбон 6, гидроген 12, оксиген 6. Вақте ки бо оксиген ба пурра реаксия сӯзиши пурраашро менависем, пурра месӯзад, ҳосил мешавад чи? CO2 плюси H2O ҳосил мешавад ва плюси ATF ҳосил мешавад. Ана ми ATF мегем ё ин ки дар ҷо ҳамчун қӯй ишора мекунем. ATF қӯй яъне ки энергия аст. Хуб, бинед дар натиҷаи ин реаксия энергия ҳосил шуд ва оксид шуд глюкоза то CO2 чи? То H2O. Пас реаксияи оксидшавии моддаи органикӣ бо ҳосилшавии оксиген ва бо ҳосилшавии энергия, ҷудошавии энергия ин чӣ ном дорад? Хуб, трансляция ном надорад, барое ки зинаи дуюми биосини сафеда аст. Ин ассимиляция ном надорад. Ассимиляция ин синтез аст, реаксия аз моддаи хирдмолекула ва моддаи каломолекула аст. Транскрипсия ин зинаи аввали биосини сафеда аст. Ям ҷавоб нодуруст. Ҷавоб мешавад дисимиляция. Яъне дисимиляция ё катаболизм ё мубодилаи чи? Энергетикӣ. Ба хотир дар натиҷаи ин реаксия ҳосил мешавад чи? Энергия. Хуб, саволи 16. Девораи ҳуҷайраи кадом организм селлюлоза дорад? Хуб, ҳуҷайраи организмҳо, баъзе организмҳо девора дорад, яъне ҷилд дорад. Баъзе организмҳо ҳуҷайрашон девораи ҷилд надорад. Мисол дар ҳайвонҳо ҳуҷайраи деворашон мақсад вуҷуд надорад. Лекин дар растаниҳо бошад девораи ҳуҷайра вуҷуд дорад, дар занбурӯғҳо, дар бактериё девораи ҳуҷайра вуҷуд дорад. Савол мегӯяд ки дар кадом растанӣ девораи ҳуҷайраш аз селлюлоза таркиб ёфтааст? Селлюлоза як полисахариди мураккаб ҳесоб меёбад. Занбурӯғҳои мағор, пӯпанак. Ҷавоби нодуруст аст, барое ки занбурӯғи мағор, пӯпанак девораи ҳуҷайраш аз хитин таркиб ёфтааст. Аз хитин. Ҷавоб нодуруст аст. Хуб, паҳнкирмҳо ҳайвонҳоанд девораи ҳуҷайра надоранд, ба ҷои девораи ҳуҷайра гликокаликс доранд. Хуб, гандум. Ҷавоб дуруст, гандум мешавад, зеро гандум ин растанӣ аст. девораи ҳуҷайраи растанӣ маҳз аз карбоҳидрати чи? Полисахариди глюкоза таркиб ёфтааст. Селлюлоза худ аз маҷмӯи глюкоза таркиб ёфтааст. Хуб, даши бактерияҳои турушкунандаи шир. Бактерияи турушкунандаи шир девораи ҳуҷайрашон ном дорад чи? Муреин. Яъне бактерияҳо девораи ҳуҷайрашон муреин. Хуб, ҷавоб дуруст ба ин савол мешавад С, яъне гандума растанӣ. Девораи ҳуҷайраи растанӣ аз селлюлоза таркиб ёфтааст. Хуб, саволи навбатӣ. Ҳуҷайраи растанӣ бо доштани чӣ аз ҳуҷайраи ҳайвон фарқ мекунад? Хуб, мо камтар пеш гуфтем ки дар ҳуҷайраи ҳайвон ҷилди ҳуҷайра ё девора дида намешавад, дар ҳуҷайраи растанӣ бошад дида мешавад. Хуб, ҳалқаи каден, яъне кадени ҳалқашакл. Кадени ҳалқашакл дар ҳуҷайраи растанӣ ё дар ҳуҷайраи ҳайвонот дар ҳар ҷам ҳаст. Ин мақсад ҷавоби нодуруст аст. Мембранаи плазматикӣ ҳам дар ҳуҷайраи растанӣ, ҳам дар ҳуҷайраи ҳайвонот вуҷуд дорад.
хлоропласт ин дар ҳуҷайраи растанӣ вуҷуд дорад, дар ҳуҷайраи ҳайвонот чӣ вуҷуд надорад. Ядро дар ҳар ду ҳуҷайра чиз вуҷуд дорад. хуб якчанд фарқиятҳои ҳуҷайраи растанӣ аз ҳуҷайраи ҳайвонот. Ин якум доштани хлоропласт, доштани девораи ҳуҷайра, доштани ва кори колонии марказӣ. Баъд инчунин сохтори аппарати Golgi низ фарқ мекунад. Дар ин ҷо дар саволи 17 ҷавоби дуруст хлоропласт мешавад, барое ки девораи ҳуҷайра дар инҷа оварда нашудааст. خب یعنی میتواند که با همین سوال تکرارا بیاید، لیکن به جای خلافات چی باشد؟ دیواره حجره. یعنی حجره رستنی با داشتن دیواره حجره از حجره حیوانات فرق میکند یا با داشتن خلافات از حجره حیوانات فرق میکند. زیرا حجره رستنی افزوتروف است، رستنی خود افزوتروف است، حجره‌اش فتوسنتز میکنند یا در خلافات ماده ارگانیکی رو چیکار میکنند؟ حاصل میکنند از ماده غیر ارگانیکی. خب این سوال 17. سوال 18. موجودیت پلاستیدها علامت خاصی حجره کدام ارگانیسم است؟ пластидаҳо органоидҳои хоси ҳуҷайраи растанӣ ба ҳисоб мераванд. органоидҳои хоси ҳуҷайраи чи растанӣ ба ҳисоб мераванд ва пластидаҳо аз органоиди махсус пропластида ҳосил мешаванд. пластидаҳо мешаванд пластидаҳо лейкопласт, хлоропласт ва хромопласт. лейкопласт пластидаҳои сафед ки вазифаи захиравиро иҷро мекунанд. хлоропласт дар боло қайд кардаем пластидаҳои ранги сабз вазифаи фотосинтезро иҷро мекунанд ва дигар пластидаҳо бошад хромопласт вазифаи рангдиҳиро дар баргҳо, дар пӯсти тухмо, дар пӯсти мева чикор мекунанд иҷро мекунанд, яъне узвҳои растанӣ ки ранг доранд. значит пластида ба бактерия хос нест, бактерия пластида надоранд. растаниҳо пластида доранд, хусусияти хоси ҳуҷайраи растанӣ аст. амбурхо пластида надоранд, ҳайвонот пластида надоранд. ҷавоб дуруст ба ин савол мешавад варианти б. хуб мегзарем ба саволи дигар. худи биология якчанд соҳаҳо дорад ва дар инҷо мақсад дигар соҳаҳои биология омадагӣ. аз саволи 19 омадааст ки ин дар бораи ҳаёт, худи ин дар бораи ҳаёт чӣ ном дорад? ин дар бораи ҳаёт биология ном дорад. биоҳаёт, логос чи илм, таълимот. илм ё ин ки таълимот. значит ҷавоб дуруст мешавад б. ботаника барои чӣ ҷавоби нодуруст мешавад? Барои ки ботаника илм дар бораи танҳо растаниёт, як соҳаи биология аст. зоология илм дар бораи ҳайвонот. ботаника аз калимаи ботани сабза лаф растанӣ, зоология аз калимаи зоо ҳайвон. аз ситология бошад илм дар бораи чи? Илм дар бораи ҳуҷайра. хуб сито ҳуҷайра, логос чи илм. хуб ҷавоб дуруст мешавад варианти в. хуб илме ки ҳайвонҳоро меомӯзад чӣ ном дорад? чӣ хел дар боло қайд кардем? зоо ҳайвон, логос илм. ҷавоб дуруст варианти в. ситология илм дар бораи ҳуҷайра гуфтем, ҷавоби нодуруст. ботаника илм дар бораи растанӣ ва биология илм дар бораи чи? ҳаёт. хуб саволи навбатӣ. илме ки растаниҳоро меомӯзад чӣ ном дорад? илме ки растаниҳоро меомӯзад ин ботаника ном дорад. ҷавоби дуруст мешавад варианти а. биология илм дар бораи ҳаёт гуфтем, ситология илм дар бораи ҳуҷайра ва зоология илм дар бораи чи? ҳайвонот. ин ҷавобҳои нодуруст ба ин савол ба ҳисоб мераванд. хуб саволи 22. сафедаҳо ферментҳо. сафедаҳое ки ферментана. сафедаҳо ферментҳо. ферментҳо ҳамашон структураи сеюми сафедаанд. ҳар як фермент худи сохтори сафедавӣ дорад. хуб сафедаҳо ферментҳо дар ҳуҷайра кадом функсияро иҷро мекунанд? яъне дар ҳуҷайраи организми зинда сафедаҳо кадом вазифаро иҷро мекунанд? хуб катализӣ. маънои калимаи катализӣ ин катализ маънош мешавад таҷзия кардан, тезонидан, таҷзия кардан, ҷудо кардан. ва вақте ки реаксияи биохимиявӣ дар организм мегузарад, катализаторе ки дар дохили организми зинда аст ва вазифаи тезонидан реаксияро иҷро мекунад, ин ферментҳо, сафедаҳо ферментҳоанд. мисол дар химия катализаторҳо ҳаст, реаксияи ғайриорганикиро метезонанд. мисол оҳан метавонад катализатор бошад ё дигар дигар. дар организми зинда бошад катализатор ин сафедаҳоанд. сафедаҳо ферментҳо вазифаи катализаторро иҷро мекунанд. тезонидан реаксияро. ҷавоб дуруст а. хуб нақлиётӣ намешавад. нақлиётӣ фарз кардем гемоглобин вазифаи нақлиётӣ иҷро мекунад. ҳаракати актин миосин фарз кардем ва энергетикӣ ҳангоми таҷзияи глюкоза. глюкоза бисёртар ҳамчун моддаи энергетикӣ дар организм иштирок мекунад. саволи навбатӣ. раванди структураи табиии худро гум кардани молекулаи сафеда чӣ ном дорад? хуб молекулаи сафеда якчанд хосиятҳо дорад. хосияти молекулаи сафеда хосият дорад ки структураи табиии худро гум мекунад. бо хосият дорад структураи табиии худро гум барқарор мекунад ё дар об ҳалшаванда аст. гидрофил мақсади хосиятҳо ё доштани заряди калони сатҳӣ. яке аз хосиятҳош ин структураи табиии худро гум кардан аст. вақте ки мо мегӯем структураи якуми сафеда, дар назар дорем занҷиршакла, яъне пайдарпай ҷойгишавии аминокислотро дар занҷири полипептидӣ. структураи якуми сафеда занҷиршакл. структураи дуюми сафеда вақте ки мегӯем шакли спиралшакл мегирад, алфа спирал бета қабат. ва вақте ки структураи сеюми сафеда мегӯем шакли калобаи соддаро мегирад. вақте структураи чоруми сафеда мегӯем шакли чи? Калобаи мураккабро мегирад ки аз қисми сафедавӣ ва қисми ғайрисафедавӣ таркиб меёбад. акнун инҷо савол чунин аст ки
وقتی که استруکتورهای سفیده، این 4 استруکتوری که ما توصیف کردیم، وقتی که استруکتورها شکل خود رو از دست میدن، بعد کدام اصطلاح ما باید آن رو کنیم معین کنیم یا کنیم. رناتوراسیا. رناتوراسیا این برعکس است، برقرار شوی استруکتور سفید است. جواب نادرست. دناتوراسیا. جواب درست. دناتوراسیا است. د ویران شوی. ناتوراسیا این شکل ویران شوی شکل مولکول سفید دناتوراسیا است. فرض کردیم اگر استруکتور چهارم سفید دناتوراسیا شد، به استруکتور سوم تبدیل می‌یابد. استруکتور سوم دناتوراسیا شد، به استруکتور دوم تبدیل می‌یابد. دوم اگر دناتوراسیا شد، به استруکتور یکم تبدیل می‌یابد. لیکن یا میتونم با ابراد نه رناتوراسیا استруکتور یکم اگر رناتوراسیا شد، استруکتور چی دوم میشه. استруکتور دوم رناتوراسیا با ابراد نه سوم با ابراد نه چی چهارم، یعنی برقرار شده میتونه. یگانه استруکتوری که برقرار شده نمیتونه استруکتور یکم. وقتی استруکتور یکم دناتوراسیا شد، دیگر البته برقرار نمیشود. از همه استوارترین استруکتور سفید استруکتور یکم، نااستوارترین استруکتور چهارم و هنگام ویران شوی استруکتور یکم تنزل حیات به عمل میاد، زیرا برقرار نشونده است. اسیمیلاسیون که گفتیم ریاکسیون سینتز مواد ارگانیکی. پلیمریزاسیون این روند عضوی پلیمرها. خب سوال نوبتی، پیداشوی نمود نو نتیجه چیست؟ پیداشوی نمود نو نتیجه چیست؟ جواب رو میبینیم. این از موضوع اِوولوسیون. تغییر پذیری کامبیناتیوی. تغییر پذیری کامبیناتیوی این پیداشوی یگان علامت نو رو در ارگانیسم آورده میرساند. تغییر پذیری کامبیناتیوی در نتیجه امونیسیابی گن های والدین. انتخاب طبیعی میتواند که نتیجه پیداشوی نمود نو گردد. انتخاب طبیعی جوابی درست است. انتخاب دو نوع میشه، انتخاب سنی و انتخاب طبیعی. انتخاب سنی بسیارتر در شکل سنی از جانب انسان انتخاب نمودن یگان ارگانیسم ها. انتخاب طبیعی باشد، این در شکل طبیعی ارگانیسم هایی که با محیط مطابق شدن در محیط زنده میمونند و علامت های نو پیدا میکنند، یعنی به نمود نو تبدیل یافته میتونند. انتخاب طبیعی میتونند نتیجه چی شود؟ عضوی نمود نو. تغییرپذیری مودیفیکاسیونی. مودیفیکاسیون این تغییرپذیری غیر ارثی است. نتیجه مودیفیکاسیون یگان نمود نو حاصل نمیشود. یا انتخاب سنی در نتیجه انتخاب سنی نمود نو حاصل نمیشود. به عقیده داروین انتخاب طبیعی و مبارزه برای حیات این قوه حرکت دهنده اِوولوسیون میباشند که در نتیجه انتخاب طبیعی میتونن نمود نو حاصل شود. سوال نو، انتخاب طبیعی در کدام درجه عمل میکند؟ انتخاب طبیعی انتخابی است که در کدام درجه عمل میکند. جواب. خب ببینید با سوال 25 جواب یکم ما ارگانیسم علویده، یعنی ارگانیسم علویده با انتخاب طبیعی دچار شدن نمیتوند. باید یکچند ارگانیسم باشند که انتخاب طبیعی دچار شوند و نمودهای نو کنند. جواب نادرست است. در ارگانیسم علویده میتواند که یگان نمودی موتاسیا پیدا شود یا یگان نمودی تغییرپذیری مودیفیکاسیونی یا کامبیناسیونی. در چی؟ پاپولیاسیون انتخاب طبیعی محض در درجه پاپولیاسیون میگذرد، یعنی که انتخاب طبیعی در کدام درجه میگذرد؟ در پاپولیاسیون. زیرا ما میگیم پاپولیاسیون این واحد خردترین اِوولوسیون است، زیرا تمام تغییرات خردترین در داخل پاپولیاسیون میگذرد. میکرو اِوولوسیون در پاپولیاسیون میگذرد. بیوسینوس این مجموعه ارگانیسم‌هایی که در خانه ما زندگی میکنند. جواب نادرست است. نمود باشد خیلی مجموعه ارگانیسم‌هایی که در خانه ما زندگی میکنند از اون جفت میشن و نسل میدن و نسل اونها قابلیت نسل دادن دارد. نمود مینامد. این نمود خودش همون نمودی نو شبیه خودش نتیجه انتخاب طبیعی است. اینجا میگه که انتخاب طبیعی در کدام درجه عمل میکنه؟ در درجه پاپولیاسیون. خب سوال 26، موتاسیاها رو که به حیات ناموافق است ممکنه. موتاسیا خود تغییرات ارثی است که در زمینه مواد ژنتیکی به عمل میاد، یعنی در نتیجه تغییریابی مواد ژنتیکی ارگانیسم میتونه به موتاسیا گرفتار شود و موتاسیاها یک چند نمود میشوند: موتاسیای فایده‌آور، منفعت‌آور، موتاسیای ضررآور، موتاسیای نیوترالی. و موتاسیای ضررآور میشه موتاسیای کشنده، نیم کشنده. خب یا لتالی و نیم لتالی میگن. اما موتاسیایی که به حیات ناموافق است، یعنی به حیات ناموافق است، مقصد که ارگانیسم میتونه که به هلاکت رساند. این موتاسیای کدام موتاسیای است؟ موتاسیای منفعت‌آور نیست. وقتی که موتاسیای منفعت‌آور، این موتاسیای فایده‌آور است که جواب نادرست است. موتاسیای کشنده، الان موتاسیای کشنده میتونه که به حیات ناموافق باشد، یعنی حیات همه ارگانیسم چیکار کنه؟ به خطر آورد و اون رو نابود کند، بکشد. خب جواب درست موتاسیای کشنده یا لتالی. نیترالی نمیشد. نیترالی نه فایده نه ضرر دارد. نیم کشنده باشد، ارگانیسم به پرگی نمیکشد، یعنی که خاصیت‌های حیاتی پس میکنه لیکن پرا نمیکشد. ناموافق بودن معنای ارگانیسم رو به هلاکت رساندن دارد. که جواب میشود و. خب سوال نوبتی، تغییرپذیری موتاسیونی از مودیفیکاسیونی چه فرق دارد؟ تغییرپذیری موتاسیونی از مودیفیکاسیونی چه فرق دارد؟ ما داریم تغییرپذیری موتاسیونی، مودیفیکاسیونی. تغییرپذیری موتاسیونی این تغییرپذیری ارثی است، از نسل به نسل میگذرد.
тағйирпазири модификатсионӣ бошад, ин тағйирпазири ғайриирсӣ аст, аз наслб ба наслб чӣ намегзарад. Ина бинед, тағйирпазири мутатсионӣ мера аз модификатсионӣ мегӯяд. Ана ки мебинем ба наслҳо гузаронда мешавад. Тағйирпазири мутатсионӣ ба наслҳо гузаронда мешавад. ҷавоби дуруст ҷавоби А мешавад. Хусусияти баргардандагӣ дорад. Не вақте ки ба як мутатсия гирифтор шудем, бар намегардем. Хусусияти баргардандагӣ надорад. Ба тағйирот алоқаманд нест. Не ба тағйирот алоқаманд аст. Тағйирот чӣ тавр мешавад? Хусусияти оммавӣ дорад. Не ҳар як мутатсия метавонад ки дар организми алоҳида ба вуҷуд биёяд. Оммавӣ нест. Яъне бо хусусияти аз наслб ба наслб гузаштан, аз модификатсия чӣ кор мекунад? Мутатсия фарқ мекунад. Хоб, чанд шакли мутатсияро фарқ мекунад? Мутатсия аз рӯи бисёр хусусиятҳо тасниф мешаванд. Аз рӯи ҷойи пайдоиш, аз рӯи сабаби пайдоиш, аз рӯи типи ҳуҷайра ки дар кадом ҳуҷайра пайдо мешавад, ё ин ки аз рӯи тағйирёбии миқдори генотип. Ана тағйирёбии миқдори генотип аз рӯи тағйирёбии генотип мешавад генӣ, геномӣ, хромосомӣ. Ва дар маркази нутқи ҳамин қисмат оварда шудааст. Яъне мутатсия се намуд мешавад. Мутатсияи генӣ, геномӣ ва хромосомӣ. Агар тағйирот дар сохтори ген ба вуҷуд ояд, мутатсияи генӣ мегӯянд. Агар дар сохтори хромосом бошад, хромосомӣ ва аз миқдори ген бошад чӣ? Геномӣ. Значит се шакли мутатсияро фарқ мекунад. Хоб, саволи навбатӣ. Тағйирпазирии модификатсионӣ чист? Тағйирпазирии модификатсионӣ мо гуфтем тағйирпазири ғайриирсӣ аст. Аз наслб ба наслб чӣ? Намегзарад. Ҷавоб дуруст мешавад А. Хоб, тағйирпазирии комбинативӣ нест. Ба хотири комбинативӣ дар натиҷаи комбинатсия бевоситаи генҳо вуҷуд меояд. Ин тағйирпазири комбинативӣ як намуди тағйирпазири чӣ аст? Ирсӣ аст. Вайроншавии меёз. Вайроншавии меёз ин сабаби комбинатсия мешавад ё сабаби мутатсия мешавад. Тағйирёбии генотип. Тағйирёбии генотип ин сабаби ивазшавии мутатсияи геномӣ мегардад. Мутатсияи геномӣ. Яъне ё ҳар сӯз ба мутатсияву ба комбинатсия вобастагӣ доранд. Тағйирпазири ғайриирсӣ бошад, ин тағйирпазирии модификатсионӣ аст ки аз наслб ба наслб намегзарад. Саволи се. Ба таркиби нуклеотидҳои каден кадом моддаи химиявӣ дохил мешаванд ба пуррагӣ? Хоб, нуклеотидҳои каден вақте ки мо молекулаи каден мебинем, молекулаи каден дузанҷир аст ва дар ин дузанҷири молекулаи каден ҳаст чунин сохторҳо. Ҳар як дар занҷири каден ҳар як нуклеотид аз чунин қисматҳо иборат аст. Асоси интрагенин, аденин, гуанин, тимин ё ситозин ва қанди панҷатомаи дезоксирибоза, каден аст дезоксирибоза ва бо хонандаи кислотаи чӣ дорад? Кислотаи фосфат. Яъне таркиби нуклеотиди каден аз асоси интрагенӣ, аз қанди панҷатома ва аз бохондаи кислотаи фосфат таркиб ёфтааст. Вариантро мебинед. Асоси интрагенӣ, дезоксирибоза, бохондаи кислотаи сулфат. Инҷо бохондаи кислотаи сулфат мегӯянд. Дар таркиби каден ё каерен кислотаи сулфат дида намешавад. Ҷавоб нодуруст. Хоб, асоси интрагенӣ, правилен рибоза, бохондаи кислотаи фосфат. Фосфат правилен, леки ҷода рибоза мегӯяд. Рибоза дар таркиби КРН аст. Ҷавоб нодуруст. Асоси интрагенӣ дуруст аст, дезоксирибоза дуруст аст, бохондаи кислотаи фосфат. Ҷавоб дуруст мешавад С. Яъне С ҷавоби дурусти мо аст. Хоб, асоси интрагенӣ глюкоза нест дар инҷа ва бохондаи кислотаи фосфат. Инҷо ки глюкоза аст, ҷавоб нодуруст аст. Хоб, ин буд якчанд саволҳо бо интихоби як ҷавоби дуруст аз маркази нутқи аз фанни биология.